дар ин дарс шумо чӣ тавр кор кардан бо равзанаи системаи маълумотиро меомӯзед. барои баровардани ин равзана тугмачаи справкаро пахш менамоем. дар равзанаи пайдогардида мумкин аст ба воситаи кофтуков маълумотро дастрас намоем. ё ба воситаи пахш намудан ба болои фаслҳои дар рӯйхатбуда, фаслҳое ки инҷо мавҷуд ҳастанд. инчунин ҳангоми пахш намудани тугмачаи оглавление мундариҷаи маълумотҳо пайдо мегардад. тугмачаи оглавлениеро вақте пахш менамоем, мундариҷаи маълумотҳо пайдо мегардад. дар ҳолате ки пахш намудани мундариҷаи маълумотҳо пайдо мегарданд, ҳангоми пахш намудани маълумот дар тарафи дасти рост майдони воқеъ буда маълумоти даркорӣ пайдо мегардад. барои гирифтани оглавление, барои гирифтани мундариҷа тугмачаи оглавлениеро ки номи скрит оглавлениеро гирифтааст пахш менамоем. ногуфта намонад ки дар системаи маълумотӣ шумо метавонед дар бораи барномаи Word пурра маълумот гиред. масалан дар вақти кор шумо агар дар ягон ҷо бо ягон душворие дучор омадед, шумо метавонед аз системаи маълумотӣ ҳамон маълумотро дастрас намуда мутолиа намоед ва метавонед кори худро давом диҳед. агар мо хоҳем ба воситаи кофтуков маълумотро пайдо намоем, дар сатри кофтуков калимаро мечинем. мисол калимаи таблицаро мечинем ва тугмачаи поискро пахш менамоем. дар натиҷа чӣ хеле ки мо мебинем дар поён ба мо маълумотҳо дастрас гардиданд. масалан барои мо агар дар кор бошад вставка и создание таблицы, яъне чӣ тавр мондан сохтани таблица, ба болои он пахш менамоем ва ба мо барнома маълумотро пешниҳод менамояд. мо метавонем яъне аз ин ҷо тарзи гузоштани ҷадвалро омӯзем. барои идораи равзанаи справка маҷмӯи тугмачаҳои дар ин равзана ҷойгирбударо истифода менамоем. тугмачаи назад барои баргаштан ба маълумоти пештара хизмат мекунад. тугмачаи вперёд барои гузаштан ба маълумоти оянда. пахш намудани тугмачаи останови даъвати маълумотро боз медорад. тугмачаи обновить даъвати бо ягон сабаб манъшударо барқарор менамояд. барои дар коғаз баровардани маълумоти ҷойдошта тугмачаи печат хизмат менамояд. барои ба аввали саҳифа баргаштан тугмачаи дамоеро пахш менамоем.
барои калон намудани шрифти маълумот тугмачаи изминид размер шрифтаро истифода менамоем. дар рӯйхати пайдошуда сатри дилхоҳро пахш менамоем, масалан сами крупный. дар натиҷа шрифти маълумоти мо то як андоза калон мешавад. агар мо сами маленькиро пахш намоем, шкале ки мушоҳида намудед, маълумоти мо шрифти аз ҳама хурдро мегирад. ба ҳолати аввала бармегардем. дар охир тугмачаи паверх аз салних ок кун. равзанаи справкаро дар ҳолати фаъол қарор медиҳад. ҳангоми пахш намудани ин тугмача, равзана ба болои дигар равзанаҳо фаъол мемонад. агар мо дар ҳуҷҷат ягон ҳарфро чинем ҳам, ин равзана аз экрани мо нопадид намегардад. бо ҳамин шумо кор кардан бо системаи маълумотиро омӯхтед. дарси навбатии мо поён ёфт.